ассалому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло бахайр бошад. духтарако бозам навори имрӯз аст. доингои ғав сакаки фасонак омада. нигоҳ кунед тагошина чихе хушрӯй 3 метр 70 сомон нархи як дона. духтаро каси обтобе мегира бо арзон мекунем. ин ранги тёмни таракаш духтарако. ина сабз дорем, сабзи закия. ишам аҷоиб цвети хушрӯй. ранги зард дора духтарако. 3 метр 70 сомон бо фиолетови дора. нархи як донара фақат гуфтум духтарако. ина бо як ранги дигари хушрӯ салатви. Бани гуло омадай ҳамхе хушрӯ гулои ҷудо дора духтаро 3 метр 70 сомон. И фиолетовиам 70 сомон духтарако. ина ишам 3 метр 70 сомони духтаро. шаyd инҷа иёша чизе ки диден гул калоно 370. банира расветкошан япурсен духтаро. ина омадайс иёш 3 метр 60 сомон нархи дона. ина расветкошон малина дорад. хайни гулчаҳай ишай иё 3 метр 60 сомон духтаро. касе дар кораи марҳамат скриншот куда ватсап да партен заказ қабул мекунем, доставка равон мекунем.